Ассалом тамошобино сазе назен саломати хуба ина духтаракои хушру бисёриё интизор будан ассалом ки апаё бида кай навинкошона навор мегирен ина марама духтарако имрӯз назди апаё бида омадагем иқа борои хушру қариб аби 100% ҳамаш навай ина марҳамат диден двойкочаҳошон аз 50 сомон сар мешавад духтарако аксияи грандиозни двойкачаҳои хушру паплинакоша бинен оригинал расветкошон ха сочный фасонай бовар мекунен ҳамқа хушручай ба медонен то 60 размер ҳастай марҳамат бозори корвон тарафи тило бозор 13 дарвоза 8 қатор ҷои апаё бида ва духтарако нигоҳ кунед апаё бида чӣ оварда иқаи хушручаяй итальянка ина марҳамат кирта мешава ки болопӯш барим пӯшен фасонака е материалшта гап нест духтаро сабу как бо иглоша намеген бинед чӣ хел зебидиян шумо да манам хел мезеба духтарако марҳамат пеши апаё бида биёен чанд сум апа 180 модела би ина апаё бида оптовиам дора донаям дора марҳамат ина каседа дар корай биёен айчилаш то 58 размер ҳаст марҳамат бозори корвон тарафи тило бозор марҳамат 13 дарвоза 8 қатор хушругира бинен медонен материалш я аҷоиба кае беҳтарин ина духтарако касе имконияти омадан надора муроҷиат кунен апаё бида дарава как доставкатон мекунан ҳама ҷо дорен иқа хушру будай дар ҳақиқат ҳам тамошобинайра бинен ина доставка ҳама ҷода доран марҳамат рақамашон ҳаст муроҷиат кунен иқаи фасона апаё бидай чиай паплиная ва ира бинен духтарако иқа багати метовае аҷоибот хушру бои расветка доштаи комбинированияй комбинирование аз ду тараф шифон катяй модели дубайски духтаро нигоҳ кунед модели чихо хушру метованд танада беҳтарин вариант и чанд сумай 250 сомон нигоҳ кунед духтарако мешава хича тоққа киртакати пӯшен ина касе ки дона мегирад 250 сомон оптови апаё бида боз ҳам арзонтар мекуна размер то чандай размер 44-58 беҳтарин диден духтарако то 58 размер меёбен шушта мепӯшен бовар кунен паплинаш оригиналай ҳеҷ намешава аз ду тарафу шифонай ранги унаму ҳазорсумай бовар мекунен ина бо биёен аз наздик бинен 13 дарвозаи корвон тарафи тило бозор 8 қатор ҷои апаё бида доставка доранд ина касоне ки доставка мехостанд марҳамат апаё бидада муроҷиат кунен моделое ки апаё бида овардагиай нигоҳ кунен духтарако ишаижда хушру ҳамаш моделои новинка марҳамат успед кунен ки тамом нашава иқа хушруай мана диден ишаишда фасон дар ҳақиқат ҳам ишаишда мешава ки бе паплин бе кирта пӯшен мешава ки болопӯш барим пӯшен духтарако варианти беҳтарин бо нархша намеген чанд сумай апа 250 сомон донада оптовиш бо арзон мешава ва ира бинени қабои метова хушру метова ипекай пешакши ина тобистона сабу как духтарако бовар кунен ҳам фасон ҳам модни гуфти гапо ҳамам хушрӯе ҳаст ки ира бинен мана ай 44 то 58 размер ҳастай духтаро варианти беҳтаринай ҳам барои ягон ҷо рафтан ҳам ҳаррӯза да охира бинен мана марҳамат ҷои апаё бида биёен духтаро 13 дарвоза 8 қатор ҳар рӯзаи новинка медроя ҷои апаё бидада ва нигоҳ кунед новинкаошона биненда дига ҷуда нестай марҳамат инам хел боракои эксклюзив дар кортон боша як борак биёен апаё бидара хабар гирен дар ҳақиқат ҳам 100% новинка омадай дар ҷои апаё бида бовар кунед ай аввале ки ози навор гирифтестам ишаижда хушру нигоҳ кунед чанд ролики кадема ҳамаш моделои 2025 ҳамаш новинкое ки то ҳол дар ягон ҷо навор нагирифтам ина духтарако бори нав дар кор боша пеши апаё бида биёен албатта ки пеши апаё бида биёен ина нархора бинен моделора бинен нархошон дастрасай ҳамаш донада чанд сумай апа беҳтарин диден духтарако донада 220 сомонай оптовиш бо арзон меша аҳамиятен моделои туркӣ моделои дубай ҳамаш моделои пешрафта
марамат иша 8 фасон иша 8 фасон размеро то 58 астай айнояма то 58 астай ҳозинаира мепушам биненам хазебанда духтарако бовар кунен беҳтарин мана марҳамат дира биден ҳамаш бори навайна диден чӣ болопӯш чӣ кирта ҳар он чизе ки мебинен дар ҷои апаёбида ҳамаш бори нав моделҳои тобистона мана тобистонда баҳазур мепушен кирта барина мепушен болопӯш барина мепушен охира бинен иш 250 варианти хушрӯе ҳаст ки духтаро мена гирбишину ваяй белмандо комбинированӣ кардаган диден чӣ зебандаи танада боӣ метова дар 250 сомон мегирен ранги ному 1000 сомон яй духтарако ина марамат доставка низ дорен апа ина хушхабари яй ки доставка низ ҳозиро доранд марамат каседа доставка дар кор боша нависен ина модель ия цвет дора апа тигрош ҳархелаи расветкош духтарако ина марамат гилш да диден шаишта хушрӯ бовар кунен духтарако мана марҳамат доставка доранд ана ми модела духтарако 1000 сомона шумода нишон дода будама ина диден апаёбида шумода чанд сомаша овардай беҳад хушрӯ 250 сомон бовар кунен и сангоша биден пурранмхе санг задагияй мустаҳкамая мана папли накаш белмандояй тобистона сабука роҳат мекунен духтаро ина ягон ҷо рафтандам варианти хушрӯай ҳарӯзадам фасонай и узорш бодигахе ина духтаро мешава болопӯш барин пушен мешава хича тоқа пушен хушрӯай ки ребиден зебанда фасон то 58 размер доранд ина каседа дар корай интихоб кунен апаёбида оптови ам дора медонен а духтарако бо нархи дастрас марҳамат дона оптови чизе дар корайтона биёен як борошона бинен баъд чӣ хеле медонен тез апаёбида грандиозни распродажаҳо сар метиҳанд бозори корвон доставка низ доранд бозори корвон тарафи тилло бозор сензам дарвоза ина 8-ум қатор ҷои апаёбида успед кунем ки тамом нашава ҳози бори новинкае ҳамаи размеро ҳастая ана модель духтарако нигоҳ кунен апаёбидаи чӣ овардаи тонна модели 2025 стили туркӣ беҳад хушрӯча ина касоне ки бенигин мехостанд ана ми вариант барои шумояй дута ранг омадагияй ҳамхо хушрӯ белмандои оригинал катян духтарако марамат шушта мепушен ҳичи намешава ина кирта баринам мепушен болопӯш баринам мепушен нарх бошад донада чанд сомай 250 сомон оптовиш бо арзон мешава размеро то 58 ҳастай марҳамат беҳтарин вариант бо нархи дастрас тамошобинони азиз успед кунен ки тамом нашава касе ки омада наметона рақамҳои апаёбида ҳастай дар рӯи экран раҳои дур муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилло бозор сензам дарвоза инами 8-ум қатор ҷои апаёбида хушрӯ фасон апаёбида сар кардагием навора ё сар кардем фасона чия материалш қа хушрӯ қабои метова духтаракоира бинен ина моделш дубай беҳад модели хушрӯ мана марҳамат ира бинен ин материалша материали дубай духтаро фақат пашифуш вая ташкентая эксклюзивни вариант дар ташкент духтагиян ихе модели дубай киртаи дубай материали дубай хулоса ина беҳтарин вариант болопӯшак барин мепушен кирта баринам мешава ки пушен беҳад хушрӯ размери то 58 астай ай 44 то 58 размер ҳаст сабукакай духтарако ина дидин вариантча бинен ҳамагӣ бовар мекунен дар 250 сомон шумо анамхе як болопӯшаки хушрӯра харидорӣ мекунен аз ҷои апаёбида ҳеҷ ке намега ки ами дубай нестай марамат бовар кунен бинен ам духтуш ҳам материалш беҳтаринай ҳама тарафаяй биёен бозори корвон тарафи тилло бозор сензам дарвоза
ҳаштум қатор ҷоя паёбида духтаро боло пуш курта двойка ҳар он чизе ки мегирен ку ина ҷоя паёбида ҳамаш омадагай ба ҳазур омада тамошо кунен интихоб кунен даставкатон мекунан мана моделҳои новинкаи 2025 хеле модели спортстила бисёриҳо интизор будан ина марҳамат дар ҷоя паёбида омадай бинен чӣ хушрӯчаана новинкаи фасон то 62-64 ҳастай мешава боло пуш барин пушен мешава ки инам хел курта барин пушен беҳад фасон ира бинен чӣ хушрӯ дар ҳақиқат ҳам фасон ай духтарако марҳамат расветкошон ҳастай то 64 размер дуруст мегира спорт стил беҳад хушрӯ модели арзона бо нархи дастрас дар ҷои апаёбида 250 сомон касоне ки оптоби мегиранд ино бо арзон мешаванд марҳамат успед кунен ки тамом нашава новинкаи фасон диден духтарако фасонакае ки ира бинен евростил бисёриҳо ҳамхали фасонҳоро мепурсанд апаёбида шумода овардай ина марҳамат нигоҳ кунен медонам ки бисёриҳом стилҳои оверсайз мепурсанд дидена чӣ хушрӯчаи 250 сомон касоне ки аз роҳи дуранд даставкатон мекунанд бо киса доштай диден духтарако варианти тобистона сабукак шушта мепушен паплинаки оригиналая ҳичи намешава духтаро обдам намедроя ина расчётотона бигирен биёен пушен дидена расветкора чӣ расветкои фасон дора ина бо касони раҳи дур даян доставка доранд баъд инчунин медонен духтарако оптовиам дора паёбида ина каседа дар кора оптовиам аст ва иқаиқш ва 200 сомон духтарако то 60 чанда то 62 размер ҳаста ира бинен маъқултон мешавад духтаракои азиз марҳамат 200 сомон ҳамагӣ 200 сомонда инам хеле куртаи фасон мегирен духтаро бозори корвон тарафи тилло бозор 16-12 қатор ҷои апаёбида беҳтарин интихоб барои шумо духтарако успед кунен ду тарафа болопуша ки ҳама мехоҳа марҳамат ина новинкош омадай духтаро бовар кунен и трендай тамоми намуди расветкоша моделоша размероша апаёбида овардай мана марҳамат и 1000 сомон ая туркиш ана апаёбида шумода варианти арзонша овардагай 180 сомон ина дар 180 сомон гӯё дута чӣ мехарем барое ки ҳам ин тарафша мешава пушида ҳам ин тарафша гирбишинакай оригинал ё на рангшон дига мешава на размерошон майдаву калон мешава хулос беҳтарин вариантай сифаташ да гап нест биёен пеши апаёбида бозори корвон тарафи тиллобозор 16-12 қатор ира бинен тарафи сиёшамам қазебандаайтона духтаро инаи гулшам анам хеле ай касоне ки омада наметонанд скриншот карда равон кунен дарава как доставкатон мекунанд ира бинен чӣ хушрӯчай размероям размерои беҳтарин нархи шокшок духтарако марҳамат обтоби касе мегира ино арзон мешаванд оригиналоша биёен бо худтон муқоиса кунен духту материалша ҳама тарафа баъд харидорӣ кунен ина духтарако шок нигоҳ кунен итальянкои 250 сомона 150 сомон шид то 60 размер ҳастай баъд нигоҳ кунен гилакоям қафасон дора ина 150 сомонда итальянкаи оригинал мегирен аз ҷои апаёбида духтарако гилош беҳад гилакои фасон вариантакои хушрӯ нигоҳ кунен аҷоиб фасонакана шушташта мепушен ина бо пуштоша диден чихе узор дора кай чихе фасонай мана марҳамат 150 сомон ҳама тарафа духти ба қуввати хушрӯ мана корш беҳад фасонай нигоҳ кунен охе аҷоибот каседа дар корай ҳамаги 150 сомон шидага итальянка успед кунен ки тамом нашава и 16 хушрӯ нигоҳ кунен гилакои итальянкара новинкоша диден духтаро марҳамат дар ҷои апаёбида омадагай бо нархи дастрас 150 сомон бозори корвон тарафи тилло бозор 16-12 қатор мана ира нигоҳ кунен да аҷоиба
размера то 60 аст, апа. То 60 размер ҳастай. Амёрам арзон мекунен оптовида? Ина, бо касе оптови мегира ку, бо арзон мешавад духтаро. Марҳамат. Арзоноям ҳози ҳастай, бо аидам ихлаш арзонай, бо азиндам арзон доранд. Мана, диден духтарако, духтуш фасонай охира бинен. Ва духтарако шок. Апа ёбидаш мода нигоҳ кунен чи тайёр кардаган. 100 сомона кирта. Мана 250 сомона кирта 100 сомон шидагай. Марҳамат ира каседа дар корай 100 сомонаи мана марҳамат ира бинен моделакои дубайския духтарако. Паплинои белман дода фақат ки дар Тошкент духтаган. Ихе боша ҳама тарафа качествои зур. И двойкашам 100 сомон. Вай қанақс тамошобино ира бинен. И двойкачошам 100 сомон не дар ҷои апа ёбида духтаро успет кунен. Марҳамат размеро чӣ хел боша? Размерои тапочаи 44 то 50 дора мерава, киртош то 54 мерава. Дидена духтарако размеротон ҳастай. Марҳамат эйқа фасонаканино. Шта мепушан ҳечи намешава. Нархи беҳтарин ай духтаро бовар кунен. Ина барои савдо мегирен, барои хутон мегирен. ҳатман ҳо харидоро раҳ даянд. ҳатман пеши апа ёбида биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 16 дарвоза 8 қатор рангоша бинен охи 6 фасон духтаро бо медонен сангошуна бинен да нигоҳ кунен да духтарако сангошуна бинен оригинал сангои шагиф цехи хучонда тайёр кардагиам барои шумо. Мана марама чи рангш дар корай, чи моделш дар корай пеши апа ёбида биёен ҳамагӣ дар 100 сомон инам хеле двойкача харидорӣ кунен. Мана ҳам платьяш ҳастай, ҳам двойкаш ҳастай. Диден чӣ хушрӯчай, нарх шокай бовар кунен. Доставка дорен? Беҳтарин духтаро доставка ҳастай. Бовар мекунен духтарако шокош дар ҷои апа ёбида. Ин амино ку медонен чанд сум шидай? 80 сомонай дар ягон ҷо. И нарх нест. Ина марҳамат беҳтарин вариант ҳамагӣ 80 сомон. Аз болои паплинакотон мепӯшен ҳам хушрӯвай, ҳам фасонай, ҳам арзонай. Марҳамат нависен ё ки биёен аз наздик бинен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 16 дарвоза 8 қатор ҷои апа ёбида. Глоша бинен, фасониша бинен. Агар бовар кунен ҳамира оз 250 сомон 300 сомон буги меарза. Диден леки апа ёбида шумода 80 сомон кардагиай. Акция боз ҳам акция дар ҷои апа ёбида беҳтарин аксияҳо рафтестай успет кунен тамом нашава. Нигоҳ кунен 120 сомон киртара диден хушругиша 120 сомон ҳамагӣ духча бинен, моделша бинен, фасонша бинен. Ина ҳам итальянка, ҳам белмандо, ҳам паплинак. Хулас чизе ки дидестен ку ҳамаша апа ёбида 120 сомонӣ. Арганзои фасон мана марҳамат киртои беҳад хушрӯ ҳамагӣ 120 сомон дар ҷои апа ёбида успет кунен тамом нашавад духтаракои азиз. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 16 дарвоза 8 қатор ҷои апа ёбида. Қайё хушрӯанд духтаро марҳамат нигоҳ кунен моделои Дубай ҳамаш 120 сомон кадомеша мегирен. Диден чӣ хушрӯаи интихоб 120 сомон дар ҷои апа ёбида успет кунен ки ҳози тамом мешавад духтаро нигоҳ кунен платьёи фасон бовар кунен ин аминоро ҳамаша барои шумо овардаган бо ина 100 сомашам будай духтарако атлас 100 сомон буд. Диден анаи халато ҳамино халато бо 100 сомон будай бовар мекунен. Диден ин амино 100 сомон ира халат бар ин мепӯшен мешава ки кирта бар ин пӯшен. Мана марҳамат беҳтарин вариант 100 сомон. духтаро интихоба бинен бо иҷода шуморо сюрпризам интизорай духтаро иҷода ҳар як моделое ки мисол нишон дода намешава шумо биёену тамошо кунен харидорӣ кунен. Марҳамат нархи аҷоибот фасон ира бинен платьяра диден ягон ҷода диден ки ҳами 120 боша леки дар ҷои апа ёбида ҳаст. Ина халат 100 сомон диден аҷоиб фасон арзон хушрӯ
اینا دیدن ارگانزا دیدن 350 300 ارگانزا 120 سومون شتگی دخترا اسپت کنین نه برای سودا میگیرین برای توفه میگیرین برای خطون میگیرین اینا ببین مدراتون دایم هست وریانتی دخترکاتون دایم هست خطون دایم هست خلاص همه نمود مدل در جای اپا بیدا دیدن چه خوشوچه یک مغازین زیاد بوره اینا دیدن دخترکا در حقیقت هم برای خوشروی مانا بهترین وریانتو کرتو خالاتو 100 سومون کرتوی که دیدستن 120 سومون اینا بسیار ای بور هر یک چنشون داده نمیشه مثال جا نبور رفته سای در روزی بدم نمیشه وکم برای اوای بیوین دخترکو 100 سومون ای فصل شدیدن دخترو 100 سومون وای قای خوشرو چای مرحمت 100 سومون دخترو مرحمت انا مدلی دوبای در جای پیوبیده دخترکو اسپت کنین که تمام نشوه همه این نموداش هسته رنگوش مدلش ایره بینید چه خوش رو ماتریالش ایپکایه اینا مدلی دوبای دخترکو تا 60 از میر دوره همه قفصونه که اینا مرمت تا 20 سبوکک براحتک میپوشن مرمت نرخ شok دیده نه چه نرخی ارزان 250 سومون اینا می مدلی فسونی 600 سومونه 250 سومون در جای اپایو بیده اینا کسی در کرای بیوین تنه در بینن چه خوش رو میسته من دخترو میشوه شکی بالا پوش بریم پوشه میشوه چه توقع میپوشن باور کنن براحتای سبوکای سلقینای بیوین کمبینیرونی کردگی بازار کاروان طرف تیلو بازار سنزام دروازه هشتم قطار جای اپایو بیده اسپت کنن که تمام نشوه این نو اومد دخترو خودش در همه رزمیروش همه رسویتکوش هسته با حضور تماشا کرده انتخاب میکنن اپتوبی هم دارن دیدن دخترو اینا دخترکایی که پلات هم میکفتن نگاه کنن قخش رو چای اپایو بیدم قا پلاتی های فاسون آورده بابچکای فاسون ماتریالش گلانس و ایپکای رزمیرو چه خلای بهترین ای 44 تا 56 هسته این میدونین چه خلای مدلی تابستونه بهت خوش رو زبنده ای هم میشه که مثال شرف کتی رومال کتی پوشن میشه که ساوری منیوب میپوشن کو بهت خوش رو خلاص وریانتی بهترین در جای اپایو بیده با نرخی بهت ارزانه 200 سومون دیدن شوک اینم خیلی کرده ده شوکای مرحمت دو و ایش قفصن چای دخترا اپتوبی هم داره اپایو بیده فراموش نکنین اینا دوناده دیدن اسویت کوشه دوناده 200 سومونه اپتوبیش با ارزان میشوه کسی که امکانیت اومدن نداره مراجعت کنین دستافکتون میکنن رزمیرو همش هسته تا 56 رزمیر هسته بازار کاروان طرف تیلو بازار هشتم قطار سنزم دروازه جای اپایو بیده دخترا بهترین وریانتا با نرخی دسترس ما اپایو بیده کفته سم جدا اپایو بیده چی کره کرده سیان چو کدین با بار قبول کدین اپا با خواهش دخترانی بایکو با اومدن سیخ تیار کده ایقای خوش روان 50 سومونه اینا دخترکو سیخی خچون تیار کردگی هم قرنگکوی فاسون اینا مرمت کدومش هم میگیرن 50 سومون بهترین دیدن تا 60 از میر دوره اینم دوای کورا میفرستیدن مرمت تا 60 از میر هست به حد خوش رو برای درونی خونه برای این توبیستان هر جور رفتن میگیرن مرمت به حد سبوکک پپلینکی اوریجینال این ویشل کده دیدن چه خوش رو بروکوش هم خوش رو دختگی دخترکو تا 60 از میر میابن همگی 50 سومون در جای اپایو بیده ای 44 تا 60 رزمیر بسیار جدا مثال که رزمیر نیست کو انا اینو سخی خچون تا 60 تیار کردگی مرحمت بازار کاروان طرف تیلو بازار سنزام دروازه هشتم قطار جای اپایو بیده ای دستاف که هم دارن دیدن چه خوش خبر بهترین اینا با ارزان میشوند دخترکو کسانی که اپتوبی میگیره ارزان میشه رسویت کوش باور کنین همش نمیخوای یارکی فسونای اینا مرحمت انا دخترکو نگاه کنین
киртои фасони шарфу румолдор марҳамат беҳад хушрӯ материалошон белмандо ира бинен иқа фасонакане мана марҳамат бисёриё аз анами модело мепурсидан дар ҷои апаёбида омадаи тамоми намудош духтарако марҳамат 180 сомон иқа хушрӯаю цветаш мана марҳамат 180 сомонӣ дар ҷои апаёбида инаи моделаш нигоҳ кунед ба ё шарфошон часпидагӣ буд ина ино боша бо ҷудогонаи шарфошон мана марҳамат часпидагӣ неста он намудош часпидагӣ буд ира бинен тобистона 180 сомон бовар мекунен беҳад варианти хушрӯи бисёриё нем хеле платьеҳо мепурсанд ку марҳамат биёен сафедакшам аҷоибот будай марҳамат духтарако биёен кадомеша мегирен дар ҷои апаёбида бовар кунен нархи беҳтарин кати додастен ҳамагӣ 180 сомон иқай цвет хушрӯвай марҳамат ҳама цветҳои фасон ҳама цветҳои новинка ина интихоба бинен охи чӣ хел зиёдай ҳамаи ҳамино 180 ай гулдорошам будай ира бинен гулчамаида духтаро 180 сомон пеши апаёбида беҳтарин то 60 размер дора оптовиш бо арзонтарай духтарако ина марҳамат ина сафедша бинен барои ҳоҷиҳо бисёр мепурсанд мана то 60 меёбен духтарако биёен нархи шок бозори Корвон тарафи Тило бозор 16 дарвоза 8 қатор ҷои апаи обида беҳтарини новинко бо нархи дастрас паплинакои гулмайдатон ёфтум духтарако дар ҷои апаёбида ина размерои балшимерка размери фасонаки хушрӯ и гулакоша бобинен и бо румол дора иқанақ 180 сомон ай румолошон катяй тамошо бино марҳамат чандта расветка дора ина румолакошон подсветакои худшон шарфои калони хушрӯ доштаи духтаро марҳамат ина касседа дар корай ҳамагӣ 180 сомон дар ҷои апаёбида мана марҳамат чӣ расветкае дар корай чӣ гуле дар корай метавонен нависеншона доставка доранд ира бинен гулакора бинен иқа хушрӯчаане мана ирмолшай шарфшай фасон ва ира бинен духтарако гулчоша шушташта мепӯшен духтаро паплиноша оригиналай марҳамат диден шарфша чихе калонаки хушрӯай ба ҳазур сабукак бозори Корвон тарафи Тило бозор 16 дарвоза 8 қатор ҷои апаёбида ака апаёбида ҳама намуди киртаҳотона навор гирифтем неки нагуфтен киртаи хитон чанд сумай иқа хушрӯвай пӯшидагитон новинкаи фасон марҳамат и ҳамун стилои туркия духтаро даётон боша 1200 сумаша нишон дода будам ана апаёбида варианти арзонша овардай то 60 размер ҳастай нарх чанд сумай ира бинен 250 сомон донадай оптовиш бо арзон мешавад духтарако паплинаш белмандои ғавси хушрӯвай ина расветкоҳош ина духтарако сангакоша диден чихе хушрӯзадагай зич мустаҳкам биёен бояй пеш бинен и цветоша диден иша хушрӯа иша хушрӯ бозори Корвон тарафи Тило бозор ина расветкора бинен охи аҷоиботае 16 дарвоза 8 қатор ина ишам фасон иҷа дақиқа бисёр будай расветкош нигоҳ кунен духтаро марҳамат варианти ҳам ҳарӯзада хушрӯ метава ҳаминем ту ягон ҷо рафтанда бинен чихе фасонай боӣ дар ҳақиқат ҳам боӣ фасон марҳамат доставка доранд касе ки оптоби мегира оптовиш бо арзон мешава марҳамат биёен боз ҳам як новинкаи фасон модели 2025 духтарако нигоҳ кунен чихе хушрӯай иёра бинен чихе фасонае чӣ материала иқа хушрӯ 180 сомон иқа сабукакае мана марҳамат беҳад фасон и комбинированияй ана и моделшам ҳаста диде расветкаш и расветкашам хушрӯ гулш бисёр омадагияй духтаро то чандай размераш 44 то 56 размер ҳастай мана и моделам ҳаст ина марҳамат и материалаш иқа хушрӯай ипек мана марҳамат 200 сомон
аз инам то 58 размер доранд духтаро марҳамат ина диден духтаро и 16 хушру 16 хушру 13 дарвоза 8 қатор марҳамат ҷоя паёбида духтаро чӣ намуд куртае ки мегирен двойкае ки мегирен ку интихобшон бовар кунен дар ҳақиқат ҳам хеле ва хеле зиёдай беҳад хушрӯвай нарх ку нархҳои арзонай инахтон дидестен паёбида бовар кунен и дафъ ай 80 сомон сар карда ай 50 сомон сар карда распродажа доштак ина имрӯза навора бинен охи духтаро чӣ хеборакои фасон дора икаи хушрӯвай нигоҳ кунен духтарако ина бисёри анами стила мехоҳанд марҳамат паёбида оварда инамихе платьёи фасони хушрӯра марҳамат аҷоиба бай комбинированный шудагиай адрасу однотонный аз ду тараф бантик дора мехоҳем мисол мешава ки притайлни кунен мехоҳен ам шотак ай 44 то 56 размер дора моделш аҷоибай духтуш хушрӯй танада бинен чӣ хел фасон места 180 сомон мана донада 180 сомон оптовиш бо арзон мешава ина каседа дар корай биёен пеша паёбида бозори корвон тарафи тило бозор 13 дарвоза 8 қатор беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас дар ҷоя паёбида доставка дора апаёбида агар омада натунен ку духтарако апаёбида доставка доранд и платьяян дар ҳақиқат ира нигоҳ кунем платьёшона ина духтарако платьягир бошен 200 сомон марҳамат 200 сомон и 16 хушру и 16 хушру 200 сомон дидена духтарако беҳад фасон сабук хушрӯ ина 200 сомон ина духтарако бисёр мепурсанд ку ина 200 сомони платья корои дастӣ рафтагиай пешта духтаро наворда хушрӯ наомадестай ку не ки шумо биёен аз наздик бинен 350-400 сума буд ина марҳамат нарх ҳамагӣ 200 сомон шудагиай мана диден қисми болора биненда маникенода ҳастай касе ки омада наметона рақамо ҳаст муроҷиат кунен дарава как доставкатон мекунанд хулас дӯстони азиз бо ҳамин айҷа бо новинка дорем ма хай гуфтади будам духтара ҳозир новинкорам нишон метем мана двойка духтарако двойкара фасониша бинен хуч хушрӯчаяй медонен чанд ранг шавардая паёбида и то медонен чӣ хелеай чиста тобистона гуфти гапо сабук хушрӯ фасон киртай базаш духтарако хебе сабукак ина болопушакаш лёнай тобистонда роҳат мекунен духтаро нигоҳ кунен киртай базаш ҳам дига болопушако кати мепушен рӯпушакша мисол дига кирто кати мепушен хулас вариантҳои хушрӯ нархаш чандаяпа 220 сомон духтаро размер чӣ хелай то 56 размер ҳаст чӣ хел наза духтаро нигоҳ кунен ҳам расветкош хушрӯ я бурак пушен нишон тиенда духтаро болопушам ку дига чӣ кати мепушен киртай базашам дига болопушотон кати мепушен нигоҳ кунен у цветаки дасти апаёбидада ҳастай вай цветаш ҳаст унау вая бинен чӣ хушрӯ ана баъд сиёҳ доранд хулоса тамошобинони азиз беҳтарин вариантҳо дар ҷоя паёбида бо нархи дастрас 13 дарвоза тарафи тило бозор дидем болопушакша аз болои ҳама намуди куртотон мепушен 8 қатор ҷоя паёбида хулас дӯстони азиз бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъ бас мекунем иншаллоҳ ки бо рӯзҳои наздик навори навда боз ҳам новинка мебиёяд духтаро бо ними борошон мондагиа якҷоя карда шумода пешниҳод мекунем боқӣ саломат бошен хайр то наворҳои оянда паёбида ҳамаи шуморо интизорай